ҳамаи роҳбарои ширкатҳо дар дахл дорад. ман назорат мекунам. ҳамкорӣ кунед. соли гузашта омада будам, сохтмончиҳо қади суҳбат кардам. аз байни сохтмончиҳо як бачак биромад, сарашда каска. суханома буд кардам, ман гуфтам: эй бача, ма чӯ биромадӣ, ту синфи чанд мехонӣ? гуфт: ман сохтмончиам. роҳбари ширкат гуфт: ин сохтмончии беҳтарини мо ҳамия. бошад дола ҳаминҷа файродш кунем. имрӯз ки ҷаноб ёре, ман донишҷӯи курси сеюми донишгоҳи политехникӣ шуда мехонам. аҳсан, нангу номуси тоҷика бинем, на тарсида, на ҳаросида дар чунин иншооти бузург кор карда истодааст. ҳар кас коргаротонро пурсед, шумо равоншинос бояд бошед. коргара фақат кор нафармо. коргара роҳбар шидем, авзои оилавиша пурс, дон. агар дар оилаш тинҷӣ оромӣ бошад, корам босифат мешавад. маҳсулнокишам зиёд мешавад. ҳолу аҳволи кормандоро бояд донем. кадомеш ки муҳтоҷ аст, имконият дорем ёрдам кунем. заводам кор кардам, деҳқониям кардам, пахтаам аренда гирифтам, пилаам мекардам. ҳамаша кардем. мо аҳли оила, деҳқон гузаштем. ман худам бевосита иштирок кардам. ман медонам қадри коргар, қадри деҳқон чӣ аст. завода кор кардам, заводи нуриҳо азоти вақт, заводи маслаҳи иксрасонӣ, заводи шаҳри қурғонтепа, коргари оддӣ. 99% сохтмончиҳои ватанӣ ҳастанд. мо барои худамон месозем. барои ҳазорсоло сохта истодем.